Салом алейкум бародаро, чӣ хелен созен ҳама касатинҷен. Ана имрӯз набори навбати мо тарзи шинондани ниҳолои павлоня. Ин ниҳолои мо аминое ин дору да ябор тарш мекунем. Мақсадам сеткара мегирем, инҷа эда тар мекунем, ба инҷа мемонем, чтобы обш камтар қоқ шавад. Табиш рехтеста. Ана хел тарзи шинонданша специальный дору ҳастай, мақсад доруда мекунем. Агар боша мода алоқа бураем, мақсад чӣ мекунем, дору номи дорура мегем. Так, ана ми кучатои моя. Баъд тарзи шинонданаш. Инҷа як қатор шинонда. Ман хе мақсад ҷӯякш мекунем. Ба ҳамин чиқриёда шинонда мегирем. Размераш 70 ба 50. Ширинаи ҷӯяко 70, мақсад байни чиё ниҳоло 50 сантиметр. Анам хе мешинонем. Инҷа где-то қариб 400 дона рафтестай. Хе ниҳолои мо я хелиш майда, я хелиш калонай, барои хадмонай мақсад 100% мегирам. Анам хе як қатор мешинонем. Бо плёнкошам хе бо чинда мегирем. Марҳамат, касе ки да ниҳоло дар корам ба мо муроҷиат намоед, чанд донае ки дар кор бошад. Любой точкаи Тоҷикистон, именно территорияи шаҳри Панҷакент проблема неста. Тарафи Фархорам, тарафи Душанбе ягон ҷо проблема неста. Чанд донае ки бошад, ана хе ниҳоло меравад. Саломат бошен, сарбаланд бошен. Касе ки меҳмонай, обязательно подписаться кунен, я лайки бесима я бубуҷакан, поддержка кунен. Бо касе ки дами агротехникаш доруш ягон чиз проблем недора, мақсад намефаҳмад, занг бизана, ҳама чизша ёд метавон. Саломат бошен.